салом алейкум хонандагони азиз, имрӯз мо ҳамроҳи шумо мавзӯи дарси чорумро меомӯзем ки мавзӯи дарси имрӯза бахшида мешавад ба формулаи кунҷи дучанда. Яъне мо ҳамроҳи шумо то ҳамин рӯз аргументҳоро омӯхтем ки аргументҳои функсияи тригонометрӣ ба альфа, бета баробар буданд. Имрӯз бошад мо он кунҷҳое ки ба ду ё ки каратӣ мегӯянд, онҳоро меомӯзем. Бигузор функсияи синуси ду альфа, косинуси ду альфа ва тангенси ду альфаро ба воситаи функсияи тригонометрии кунҷи альфа ифода кардан лозим аст. Дар формулаи ҷамъ барои косинуси альфа баробари бета ҳисобида мо метавонем якчанд аз формулаи кунҷи дучандаро ҳамроҳ навишта онҳоро исбот кунем. Яке аз формулаи кунҷи дучанда ин ба косинуси ду альфа, якчанд аз формулаи кунҷи дучандаро ҳамроҳ навишта онҳоро исбот кунем. Яке аз формулаи кунҷи дучанда ин ба косинуси ду альфа баробар аст ки он ба косинуси квадрат альфа минуси синуси квадрат альфа баробар аст ки онро ҳамроҳ исбот мекунем. Яъне исбот мекунем ки косинуси ду альфа баробар аст ба косинуси квадрат альфа минуси синуси квадрат альфа. Барои ин мо чунин таблиотро иҷро мекунем. Косинуси ду альфаро ба номуди суммаи альфа ҷамъи альфа табдил медиҳем ва мувофиқи формулаи суммаи косинусҳо онро мекушоем. Косинуси альфа зарби косинуси альфа ҷамъ минуси синуси альфа зарби синуси альфа ҳосил мешавад ки он мувофиқан ба косинуси квадрат альфа минуси синуси квадрат альфа баробар аст ки мо ин формуларо исбот намудем. Боқимонда формулаҳоро исбот намекунем. Барои ин чунин менависем. Синуси ду альфа бошад. Синуси ду альфа мувофиқан баробар аст ба ду зарби синуси альфа зарби косинуси альфа ки ин формулаи дуюми функсияи тригонометрии аргументашон дучанда мебошад. Инчунин тангенси ду альфа низ ҷой дорад ки он ба ду тангенси альфа тақсими як минуси тангенси квадрат альфа баробар аст ки ин формулаи сеюм ба ҳисоб меравад. Барои он ки маълумоти пурра дар бораи ин мавзӯъ гирем, мо бояд алгебраи синфи 10ро ки дар дастатон доред, онро истифода берем. Биёед барои мустаҳкам кардани ин мавзӯъ ҳамроҳ якчанд мисолҳоро дида бароем. Мисоли якум. Дар шарти мисоли якум чунин омадааст. Талаб карда мешавад ки ifодаҳоро сода кунем. Менависем мисоли якум. Шарти мисол чунин аст. А менависем синуси ду альфа тақсими синуси альфа. Барои сода кардани ин ифода мо мувофиқи формулаи аргументаш дучанда суратро чунин табдил медиҳем. Ду зарби синуси альфа зарби косинуси альфа тақсими синуси альфа. Пас дар натиҷа ҳангоми ихтисор кардани ифодаҳои яхела ба мо ду косинуси альфа ҳосил мешавад ки онро менависем. Биёед ҳамроҳ мисоли б-ро дида бароем. Дар шарти мисоли б чунин омадааст. Косинуси ду альфа тақсими дар поён бошад косинуси альфа ҷамъи синуси альфа табдил дода шавад. Минуси онро қайд мекунем. Минуси косинуси альфа. Барои табдил додани ин ифода мо бояд касри якум ифодаи якум яъне ки сурати касрро ба намуди фарқ табдил диҳем. Косинуси квадрат альфа минуси синуси квадрат альфа тақсими бошад косинуси альфа ҷамъи синуси альфа ҳосил мешавад ва минуси косинуси альфа. Дар натиҷа баробар мувофиқи формулаи зарби мухтасар суратро ба зарбкунандаҳои сода ҷудо мекунем. Косинуси альфа минуси синуси альфа ва зарби косинуси альфа плюси синуси альфа ҳосил мешавад. Тақсими махраҷи касрро низ бетағйир мегузорем. Косинуси альфа ҷамъи синуси альфа ва минуси косинуси альфа ҳосил мешавад ки он баробар аст ба чихеле ки аз ин ҷо маълум аст косинуси альфа бо аломати ҷамъ ихтисор шуда ба мо косинуси альфа минуси синуси альфа ва минуси косинуси альфа ҳосил мешавад. Дар натиҷа косинуси альфа бо аломатҳои қобил ихтисор шуда дар натиҷа минуси синуси альфаро
медиҳад ки ин ҷавоби ин мисол ба ҳисоб меравад. мисоли дуюмро дида мебароем. дар шарти мисоли дуюм чунин омадааст: агар косинуси альфа ба минуси 0,8 баробар бошад ва альфа кунҷи чореки дуюм дода шуда бошад, қимати синуси 2 альфаро ёбед. пас менависем мисоли дуюм. дар мисоли дуюм чунин омадааст: косинуси альфа баробар аст ба минуси 0,8 альфа бошад. альфа чореки дуюм дар чореки дуюм воқеъ аст ва қимати синуси 2 альфаро талаб карда мешавад ёбем. барои ёфтани қимати синуси 2 альфа мо дар аввал формуларо мекушоем, яъне синуси 2 альфа ин баробар аст ба 2 синуси альфа зарби косинуси альфа. азбаски ба мо дар чореки дуюм бояд синуси 2 альфа ёфта шавад ки дар ин ҷо косинуси альфа ба минуси 0,8 баробар аст, пас мо бояд қимати синуси альфаро аз косинуси альфаи дода шуда ёбем. якум синуси альфа мувофиқи формулаи тригонометрии айниятҳои тригонометрӣ чунин ёфта мешавад: 1 минуси косинуси квадрат альфа дар дохили реша. азбаски чореки дуюм барои синус мусбат мебошад, пас мо аломати мусбии онро мегирем. пас менависем синуси альфа баробар аст ба реши квадратии 1 минуси косинуси квадрат альфа. дар натиҷа баробар мешавад реши квадратии 1 минуси ба ҷои косинуси альфа 0,10 бо минуси 0,8ро мегузорем, онро ба квадрат мебардорем. квадрат реши квадратии 1 минуси 0,8ро ба квадрат бардорем, 0,64ро ҳосил мекунем. ин баробар аст ба реши квадратии аз 1 0,64ро минус кунем, 0,36 ҳосил мешавад ки он ба 0,6 баробар аст. пас қимати ададии онро ба формулаи мувофиқ мегузорем, яъне 2 зарби синуси альфа ба 0,6 зарби косинуси альфа бошад ба минуси 0,8 баробар аст. пас 0,6ро ба 0,8 зарб мекунем ба минуси 0,48 баробар аст ва онро ба 2 зарб кунем ба минуси 0,96 баробар мешавад ки ин ҷавоби ин мисол ба ҳисоб меравад. мисоли сеюмро дида мебароем. дар шарти мисоли сеюм чӣ омадааст: ифодаи синуси альфа зарби косинуси куб альфа минуси синуси куб альфа зарби косинуси альфа содда карда шавад. мисолро қайд мекунем. мисоли сеюм, яъне бояд синуси альфа зарби косинуси куб альфа минуси синуси куб альфа зарби косинуси альфаро ҳисоб кунем, ифода сода кунем. барои сода кардани ин ифода дар аввал мисолро пурра менависем: синуси альфа зарби косинуси куб альфа минуси синуси куб альфа зарби косинуси альфа. ин баробар аст ба чӣ хеле ки аз ин ифода маълум аст, синуси альфа ва синуси куб альфа онҳо зарбкунандаҳои якхела доранд. косинуси куб альфа ва косинуси альфа низ зарбкунандаҳои якхела доранд ки онро аз қавс мебарорем. пас ҳангоми синуси альфа зарби косинуси альфаро аз қавси умумӣ баровардан, дар дохили қавс косинуси квадрат альфа минуси синуси квадрат альфаро ҳосил менамоем. дар натиҷа синуси альфа зарби косинуси альфа зарби косинуси квадрат альфа минуси синуси квадрат альфа бошад, мувофиқи формулаи аргументаш дучанда бо косинуси 2 альфа иваз карда мешавад. ё ин ки боз баробариро давом медиҳем. азбаски синуси альфа зарби косинуси альфа ба мо формулаи 2 синуси альфа зарби косинуси альфа ба синуси 2 альфа баробарро медиҳад, пас мо зарбкунандаи 2ро ҳамроҳ мекунем ва инчунин онро ба адади 2 тақсим мекунем. пас суратро, яъне 2 зарби синуси альфа зарби косинуси альфаро ба намуди синуси 2 альфа
тақсими 2 зарби косинуси 2 альфа навиштан мумкин аст. Ё ин ки дар ин ҷо якро ҳамроҳ мекунем ва азбаски хеле ки дар сурати каср шумо мебинед синуси 2 альфа зарби косинуси 2 альфа ин боз ба формули аргументаш дучанда хеле монандӣ дорад ва ба коэффициенти он 2ро ҳамроҳ мекунем забтшавандаи онро ва дар ин ҷо низ 2ро ҳамроҳ мекунем. Пас дар сурати каср чунин ифода ҳосил мешавад. 2 синуси 2 альфа зарби косинуси 2 альфа тақсим мебошад 4 ҳосил мешавад. Ё ин ки 2 синуси альфа зарби косинуси 2 альфа бошад ин ба синуси 4 альфа баробар аст тақсими 4 ҳосил мешавад ки ин натиҷаи ин мисол ба ҳисоб меравад. Мисоли чорумро дида мебароем. Дар шарти мисоли чорум чӣ омадааст? Касрро ихтисор кунед. Онро қайд мекунем. Мисоли чорум. Дар ин мисол ду мисол пешниҳод карда мешавад ки онҳоро шумо дида истодаед. Косинуси 80 градус тақсими дар поён бошад косинуси 40 градус ҷамъи синуси 40 градус. Мисоли Б-ро баъдтар менависем. Барои қимати ин ифодаро ёфтан ё ин ки касрро ихтисор намудан косинуси 80 градусро мувофиқи аргументаш дучанда чунин навиштан мумкин аст. Косинуси квадрат 40 градус минуси синуси квадрат 40 градус тақсими махраҷи каср бошад ба косинуси 40 градус ҷамъи синуси 40 градус баробар аст. Баробар. Формулаи зарби мухтасарро истифода бурда сурати касрро ба зарбкунандаҳои сода ҷудо мекунем. Менависем косинуси 40 градус минуси синуси 40 градус ва косинуси 40 градус ҷамъи. Пас дар натиҷа махраҷи касрро низ менависем ки он мувофиқан ба косинуси 40 градус ва ҷамъи синуси 40 градус баробар аст. Онро давом медиҳем ва ҳангоми ихтисор кардани ду ифодаҳои якхела пайдо мекунем. Косинуси 40 градус бо косинуси 40 ҷамъи синуси 40 градус ихтисор шуда ба мо ифодаи косинуси 40 градус минуси синуси 40 градусро медиҳад ки ин ҷавоби охирони мисол ба ҳисоб меравад. Пас дар ин ҷо низ қайд мекунем косинуси 40 градус минуси синуси 40 градус ин ҷавоби мисол ба ҳисоб меравад. Мисоли Б-ро иҷро мекунем. Дар шарти мисоли Б айнан мисоли А чунин омадааст. Талаб карда мешавад ки касрро ихтисор намоем. Онро менависем косинуси 36 градус ҷамъи синуси квадрат 18 градус тақсими дар махраҷ бошад косинуси 18 градус ҳосил мешавад. Баробар. Барои сода кардани ин ифода ё ин ки ихтисор кардани ин каср косинуси 36 градусро ба намуди аргументаш дучанда менависем ва бо формулаи тағйир додани он бо альфа бо кунҷи альфа иваз мекунем. Чунин менависем косинуси квадрат 18 градус минуси синуси квадрат 18 градус ва ҷамъи синуси квадрат 18 градус тақсими махраҷи касрро бетағйир мегузорем ва дар натиҷа косинуси 18 градус ин мувофиқан баробар аст ба ҳангоми ихтисор намудани касрҳо хеле ки аз ин ҷо маълум аст минус синуси квадрат 18 градус ҷамъи синуси квадрат 18 градус ислоҳ мешаванд азбаски онҳо бо аломатҳои муқобил дода шудаанд. Пас косинуси квадрат 18 градус тақсими косинуси 18 градус боқӣ мемонад. Косинуси квадрат бо косинуси 18 градусро ихтисор карда косинуси 18 градусро ҳосил мекунем ки ин ҷавоби мисоли чоруми Б ба ҳисоб меравад. Биёед мисоли панҷумро дида бароем.
дар шарти мисоли панҷум чунин омадааст: айниятро исбот кунед. Онро қайд мекунем. Мисоли панҷум. ва чунин айният дода шудааст ки онро бояд исбот кард. Тангенси альфа ҷамъи катангенси альфа дар дохили қавс зарби синуси 2 альфа баробари 2. Бояд исбот кунем ки тарафи чапи баробарӣ, яъне тангенси альфа ҷамъи катангенси альфа дар дохили қавс зарби синуси 2 альфа ба адади 2 баробар аст. Онро исбот мекунем. Менависем исбот. Барои исбот кардани ин ифода мо дохили қавсро дар аввал мекушоем. Яъне менависем якум тангенси альфа ҷамъи катангенси альфа. Онро сода мекунем. Чӣ хеле ки тангенси альфаро навиштан мумкин аст ҳамчун нисбати 2 ифода синуси альфа зарби тақсими косинуси альфа. ҷамъи катангенси альфаро бошад косинуси альфа тақсими синуси альфа. Пас ба ҳарду ин касрҳо махраҷи умумӣ диҳем ки он мувофиқан ба косинуси альфа зарби синуси альфа баробар аст. Ба махраҷи ба сурати якум ба мо косинуси альфа намерасад ва ба дуюм бошад синуси альфа намерасад. Ба махраҷи касри якум ба мо синуси альфа намерасад ва ба махраҷи касри дуюм ба сурати касри дуюм бошад косинуси альфа намерасад. Пас синусро ба синус зарб кунем, синуси квадрат альфа ҳосил мешавад. ҷамъи косинусро бо косинус зарб кунем, косинуси квадрат альфа ҳосил мешавад. Азбаски синуси квадрат альфа ҷамъи косинуси квадрат альфа ин айнияти якуми функсияи тригонометрӣ мебошад. Пас ба ҷои ҷамъ якро менависем ва дар махраҷ бошад косинуси альфа зарби синуси альфа ҳосил мешавад. Дар амали дуюм бошад касре ки қавсе ки мо ҳосил кардем ба синуси 2 альфа зарб мезанем. Яъне менависем дуюм як тақсими косинуси альфа зарби синуси альфа зарби синуси 2 альфа баробар синуси 2 альфаро мувофиқи формула мекушоем. Як тақсими косинуси альфа зарби синуси альфа зарби синуси 2 альфа бошад ба 2 синуси альфа зарби косинуси альфа баробар аст. Пас аз ихтисор кардан мо ҳосил мекунем, яъне синуси альфа бо синуси альфа, косинус бо косинус ҳамзарбшаванда ихтисор шуда ба мо адади 2ро ҳосил мекунад ки мо бояд исбот кунем ки исбот намоем ки ифодае ки дода шудааст ба ифодаи 2 баробар аст. хонандагони азиз, бо ҳамин мавзӯи имрӯзӣ мо ба анҷом расид. Барои мустаҳкам кардани мавзӯи имрӯза ба шумо якчанд мисолҳо барои мустаҳкамкунии супоришҳо ворида мешавад ки онҳоро бояд иҷро кард. Бо ҳамин мавзӯи имрӯзӣ мо ба анҷом расид. Хайр, то дарси оянда муваффақ бошед.